идомаи роман ранҷиши унсурӣ. султон маҳмуд аз ғур, чунон ки мегуфтанд, музаффару мансур баргашт. бо ниҳояти сахтию машаққат ва талафоти бисёр як қисми он кишвари кӯҳиро фатҳ карда буд. дар ноҳияҳои фатҳшуда, хусусан дар маркази кишвар ки халқаш ҳанӯз дини исломро қабул накарда буд, кофиркушӣ шакли қатли ом гирифт. сипоҳиёни султон ҳар яке бо шумораи мардуми куштааш худписандӣ мекард. дар пойтахт 10 рӯз бо тӯю тантана ва намоиши лашкар дар дашти Шобаҳор ба шарафи ғалаба ва бо фатҳноманависӣ ба халифаи Бағдоду шоҳи Хоразму хонҳои Туркистон ва ғайра гузашт. сипас шоҳаншоҳи Машриқ дар боғи фирӯзии биҳиштоин ба осоишу истироҳат ва айшу ишрат нишаст. Фирдавсӣ хост бидонад ки интизории гузаронидани шоҳнома ба дарбор боз чӣ қадар тӯл мекашида бошад. бо ин мақсад ӯ як пагоҳ ба кушки унсурӣ рафт. маликушшуаро ва саломи ӯ нимшунаво алайк гуфта, аз вай хомӯшона ва сард пазироӣ кард. аз чӣ бошад ки табаш хира буд. баъд аз сукут ба рӯи Фирдавсӣ нигоҳ накарда гуфт: шумо албатта мехоҳед бидонед ки достонҳоро хондаам ё на. хондаам. ба интихоб якчанд достонро мутолиа кардам. достонҳоро саросар хондан вақти зиёд мехоҳад. боз онро 1-2 рӯза ба фарохӣ ва аз ҷадид додан лозим омад. худашон илтимос карданд ки бидиҳам, то бихонанд. унсурӣ боз сукут кард ва пас он як нав маънидорона суханашро идома дод. шоҳномаи шумо дар воқеъ ганҷи гавҳар аст. ин гавҳари бебаҳоро фақат бо мизони худи шумо метавон вазн кард ва санҷид. мизони банда дар хури санҷидани он нест. ашъори банда пеши шоҳнома чист? гиёҳе пеши гулбоне беш нест. дили Фирдавсӣ таҳ зад. пушташ арақи сард баровард. ганҷи гавҳар, мизон, гиёҳу гулбон, ин калимаҳоро магар аз ҳамон дубайтии худаш нестанд ки дар Ҳирот дар мазамати унсурӣ гуфта буд. бешак аз ҳамон ҷо ва киноя аз ҳамон дубайтист. маълум мешавад ки унсурӣ аз он бохабар шудааст. чӣ тавр бохабар шуд? охир вай Фирдавсӣ он сатрҳоро шифоҳан гуфта ва дар ҳеҷ ҷо нанавишта буд. шоир фаромӯш карда буд ки шунавандаи он сатрҳо аз забони ӯ танҳо Исмоили Саҳҳоф набуд. 3-4 нафар аз мухлисон ва ошноёни ҳиротии шоир низ дар он ҷо ҳозир буданд ва шуниданд. вақте ки якчанд кас шунид, шоя шудани ҳаҷвия аҷобате надорад. дар чунин мавридҳо хабаркашон ё дигар шахсони булҳаваси ҳангомаҷӯй чаро ғафлат кунанду ҳаҷвияро пинҳонӣ ё ошкоро гӯшраси ҳарифон нанамоянд. аз қазия Олтунтоши ҳоким низ бохабар шуда буд. Олтунтош ба номаи махсус ба Маликушшуаро хабар дода буд ки бо вуҷуди манъ кардани ӯ Фирдавсиро аз рафтан ба Ғазнӣ вай пинҳонӣ баромада рафтааст. дар поёни нома дубайтии шоирро ҳам навишта ба маълумоти унсурӣ расонида буд. унсурӣ аз сурх шудани чеҳра ва гӯши меҳмонаш донист ки заҳраш ба ӯ кор кард. Фирдавсӣ як нафас бо сари хам хомӯш монд ва дар аснои ин хомӯшии ҳиҷолатомез изтироби қалбашро фурӯ нишонида гуфт: донистам ҳазрат, он мисра ки дар Ҳирот дар ҳолати аламзадагӣ ва парешонҳолӣ гуфта шуда буд,
ва боиси парешонҳолии банда манъи ҳоким буд маро аз омадани ба ғазнӣ. бале, он мисра ба шумо маълум шудааст. ҳазрат ранҷи хотири худро ошкору бидуни киноя мегуфтанду бандаро сарзаниш мекарданд, дашном медоданд беҳтар буд. аммо дар он ду байт алфоз ва аз ҳасоиси шеърӣ аз тақозои сухани манзум буд, на аз ақл. ҳиссиёти мубҳам ва онии банда буду бас. бо вуҷуди ин аз ҳазрат бахшоиш мехоҳам. вале агар ба фаромӯшӣ супурдан нахоҳанду узри маро напазиранд, инак китоби банда ба дасти худашон ва тақдираш баста ба раъи худашон ҳаст. ҳазрат метавонанд ба кинхоҳӣ аз банда, масалан рай ва таваҷҷӯҳи султонро аз шоҳнома гардонанд. ин чӣ суханест ки шумо мегӯед? ранҷишомез гуфт унсурӣ. шумо ба ман айби кинаҷӯӣ ҳам мениҳед? шукр, ман аз ин хислати разила барӣ ҳастам. арзиши асари шуморо медонам. онро ба султон чӣ тавре ки ҳаст арза хоҳам кард. аслан чӣ гунагии шоҳномаатонро ҳоҷати арза кардани ман нест. султон худ суханшиносанд. аммо рост бигӯям, банда аз ҳамҷу шумо шоири бузург ин нав худситоиро гумон накарда будам. шумо узри маро мепазиред ё на? пурсид Фирдавсӣ. унсурӣ ҷавоб надод. суолро гӯё ки нашунид. ба ҷои ҷавоб чунин гуфт: султон дар боғи фирӯзӣ истироҳат мекунанд. ғайр аз вазир ва дусе надими хос касеро бор намедиҳанд. дар ин қарибиҳо шоҳномаро имкони манзур кардан нест. ман дар ин ҷо зиёд истодан наметавонам, гуфт Фирдавсӣ. сабаб? пурсид унсурӣ. дар мусофират касби маош кардан душвор аст, ҷавоб дод Фирдавсӣ. маликушшуаро як лаҳза фикру карду чунин ваъда дод: ман хоҷаи бузургро мебинам. хоҳиш мекунам ки бароятон марсуме таъин бикунанд. маслиҳати моҳак. Фирдавсӣ аз назди маликушшуаро маълул ва андӯҳгин баргашт. ҳарчанд унсурӣ гуфт ки ӯ кинаҷӯй нест ва ҳатто ваъда дод дар бобати маоши зиндагии шоир дар ғазнӣ аз вазир хоҳишгарӣ намояд ҳам, вале Фирдавсӣ яқин кард ки вай ба ҷиҳати дубайтии ҳаҷвия аз шоир ба дил кина гирифтааст. бинобар ин ба паст кардани қимати шоҳнома дар назари султон кӯшиш кунад ҳам аҷаб нест. дар ин маврид ба кинаи ӯ ҳасудӣ низ зам мешавад. лабибӣ беҳуда аз ҳасудии унсурӣ сухан наронда буд. аз тарафи дигар ки ба султон пешниҳод шудани шоҳнома маълум нест, чӣ бояд кард? шоир фикр карда бадин қарор омад ки агар то баргаштани Абудуллаф аз Қаҳистон ин кор якрӯя нашавад, вай китобро як нусха дар дасти Маликушшуаро ва нусхаи дигар дар дасти вазир майвандӣ мегузораду меравад. ғазниро тарк мекунад. дар меҳмонхонаи моҳак вай хоҷаро бо Маншурӣ гарми суҳбат ёфт. хотирпарешонии вай аз инҳо пинҳон намонд. чӣ хабар, устод? хавотир кашида пурсид Маншурӣ. унсуриро дидед? Фирдавсӣ андӯҳгинона сар тасдиқ ҷунбонд. ӯ достонҳоро ҳанӯз хонда тамом накардааст. агар тамом ҳам мекард, шоҳномаро ба султон бурда наметавонист. султон дар боғи худ истироҳат мекунад, бор намедиҳад. хуб, дар истироҳат бошад, чӣ беҳтар, гуфт моҳак. истироҳат барои мутолааи шаҳнома айни вақти мусоид нест магар? аз гуфтаи унсурӣ
ҳамин қадар дастгирам шуд, ки ӯ шоҳномаро назди султон баъд аз ягон моҳ хоҳад бурд. баъд аз он боз як муддати дароз бояд мунтазир шуд, то султон ақаллан як-ду достонро бихонад ё хононда шавад. ҳар гоҳ ки достоне ё қасидаеро барои ӯ мехонанд, гуфт моҳак, ӯ беш аз 10-15 байт намешунавад. аз қасидаҳо фақат мадҳи худашро мешунаваду бас. чун хонанда ба гурези қасида расид, хондани онро қатъ мекунад. дар мавриди шоҳнома ҳам ба эҳтимоли қавӣ ӯ қироати онро дер нахоҳад шунид, балки ба он чи Маликушшуаро дар бораи он бигӯяд иктифо хоҳад кард. гумон намекунам, ки гузаронидани китоб ба султон он қадар ки шумо мегӯед ба таъхир меафтода бошад, вале дар ҳар сурат шуморо ғайр аз сабр чора нест. мавлоно, як моҳа, ду моҳа сабр дар баробари 35 сол ки ба шоҳнома ранҷ бурдед чист? соате беш нест. банда аминам, ки ба шоҳнома аз султон подоши арзанда хоҳед ёфт. он гоҳ подоши шоҳона машаққати 35 сола ва талхии интизори як моҳа ду моҳаро аз ёди шумо хоҳад бурд. аммо Маликушшуаро дар назди султон дар бораи шоҳнома чиҳо хоҳад гуфт, онро чӣ гуна муаррифӣ хоҳад кард, дар ин бора дили ман пур нест. чаро? ҳарду мусоҳиб баробар пурсиданд. Маликушшуаро аз ман озурда аст, ба дил кина гирифтааст. кина гирифтааст? чаро? напурсед, гуноҳ ба худи ман аст. дар Ҳирот вақте ки фаҳмидам унсурӣ ба ғазнӣ омадани маро намехоҳад, ман инро аз ҳасудии ӯ дониста 2 байт дар накӯҳишии ӯ гуфта будам. шифоҳан ба тариқи бадиҳа гуфта будам. шунавандае онро ба унсурӣ расондааст. бо ман аз он бадиҳа бо рамӯзу киноя сухан гуфт. бадиҳа чӣ гуна буд? донистан хост Маншурӣ. Фирдавсӣ аз гуфтан худдорӣ кард. напурсед, мабодо ки ба забони мардум афтад, аз ғайри ихтиёри мову шумо. шоир як он сукут карду афзуд. кошки Абудуллаф зудтар бармегашт. аз ин сухан моҳак чунин хулоса гирифт, ки шоир бепул мондааст ё метарсад, ки ба қарибӣ бепул мемонад. агар ба пул эҳтиёҷ ҳаст, банда на. моҳакро аз сухан боз дошт Фирдавсӣ. ҳоли ҳозир эҳтиёҷ нест. салоҳи корро дар он мебинам, ки ҳарчи зудтар ба Тус баргардам. Абудуллаф ки омад, рахти сафар мебандем. бигузор шоҳномаро дар ғайби ман бихонанд ва ҳукм кунанд. зимнан назари Маликушшуаро ва ҳамчунин назари хоҷаи бузург ба ман хуб нест. аз як тараф камэътиноӣ ва сардии вазир майвандӣ нисбат ба Фирдавсӣ ва китоби ӯ дар он вақт, ки шоир ба қабули ӯ рафта буд, аз тарафи дигар гуфтугузори нохуши сонӣ бо Маликушшуаро ва ниҳоят суханони нописандона ва ҳатто буҳтономези Фаррухӣ дар бораи шоҳнома, инҳо ҳама якҷоя дар замири шоир чунин ҳиссе пайдо кунонда буданд, ки шоҳномаи ӯ дар бори ғазнӣ қадру қимати даркорӣ нахоҳад ёфт. аз ҳамин ҳиссиёт сарчашма мегирифт қарордоди шоир ба мунтазир нашудан ба қабули шоҳнома дар дарбор ва баргаштан ба Тус. дар рафтори вазиру шоирони дарбор нисбат ба Фирдавсӣ ва асари ӯ шояд таассуби мазҳабӣ ҳам бетаъсир набошад. шоҳ ва атрофиёнаш душманони шия мебошанд. Фирдавсӣ боре гапи дар Тус шунидаашро ба ёд овард. Султон Маҳмуд мардуми шиамазҳаби Тусро қарматиёну ботиниён
ёрони душмани худаш дайламиён мешумурда ва бад медидааст. моҳак ногаҳон ба шоир чунин маслиҳат дод: як фикр мавлоно, шумо аз унсурӣ сарфи назар кунеду шоҳномаро худатон ба султон баред, бевосита ба худаш ба боғи фирӯзӣ баред ё фиристед. хоҳед дид ки худаш дер ё зур мехонаду шуморо ба ҳузураш металабад, ё ки агар негӯед ин корро ба ман ҳавола кунед, китобро ба султон ман худам мебарам.